дар оғози мавсим дар марҳилаи аввал на он қадар натиҷаҳои хубро мо дар иҷрои ин ду бошгоҳ дидем. ҳайати дастаи равшан дар экранҳои мо шумо аст ва ин даста бо шакли ҷойгиршавии 4-4-2 бозиро оғоз хоҳад кард бар муқобили бошгоҳи Куктоши хоҳем донист ки дастаи Куктоши ноҳияи рӯдаки бо кадом тартиб бозӣ мекунад. қабл аз ин бозӣ ҳатман бояд дар мавқеи на он қадар бад қарор дорад. яке аз дастаҳои миёнаҳол ба ҳисоб меравад ва садои шакидовар баланд мешавад ва агар хато накунам як паси головари дигар ҳам анҷом дод ки бисёр умуман натиҷаи хуб буд барои ин бозингар. зарба ва дастаи равшан ба пеш мебарояд дӯстони арҷманд. бисёр як зарбаи олӣ ва бо сар нозукона иҷро гардид. зарба дар иҷрои Кингсли Осей. зарбаи задаи ӯ равшанро ба пеш мебарорад дар дақиқаи 11 дидор. 1-0. мо таърифу тавсифи бозингари дастаи Куктошро мекардем ки дар даври гузашта бозии хуб нишон дода буд, аммо инҷо мебинем ки равшан ба пеш мебарояд. аз як партоб истифода кард. бинед читавр бусар аз масофаи дур зарба зад ва хеле олӣ буд зарба иҷро кардаи ӯ. шодӣ муродов бозингаре ки аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омада буд. дӯстони арҷманд инҷо паси головар анҷом медиҳад. албатта ин тағйироти тактикӣ набуд ва маҷбур шуд сармураббӣ ки аз бозӣ бигирад Сафаралӣ Каримовро бо сабаби осеб диданаш ва ба ҷои ӯ Шодӣ Муродовро ба бозӣ оварда буд ва ин бозингар паси бисёр хуб дод ва голи зебое ҳам зада шуд дар иҷрои Кингсли Осей. ҳисоби 1-0. имконияти навбатӣ барои бозингарони дастаи равшан ва дӯстони азиз инҷо агар ҳолати офсайд набошад пас ин яке аз голҳои то ҷои ғайриоддӣ ва намедонам чӣ гуна ин голро васф кунам. қариб буд ки аслан бозингари дастаи равшан наметавонист аз ин имконияти бисёр сода ва бисёр осон истифода кунад ва инҷо мебинем ки бо ҳамон усули хосаи худ футболбозони дастаи равшан голи задаи эфах Кингсли Осейро ҷашн мегиранд. инам агар аллакай дар ин дидор дубл анҷом медиҳад ва сармураббии дастаи Куктош дар экранҳои мо аст. боло такроран мебинем Ҳасан Рустамов бо як зарба тӯбро ба ҷаримагоҳи дастаи Куктош равон кард. на мазарат ин Абдураҳмон Нозимов буд ва бисёр як ҳолати аҷиб шуд. бубинед инҷо ҷаиш кард Осей, аммо ба тӯб нарасид. тӯб ба дасти дарвозабон Содиров бархӯрд ва боз ҳамон ҷашнгирии ғайриоддӣ. бубинед ва бо ҳамин тамом бале садои штакидовар баланд мешавад дӯстони арҷманд ва бозии мавқеъгузоштаи даври нуҳум байни дастаҳои равшани Кулоб ва Куктоши ноҳияи рӯдакӣ бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи равшан ба анҷом мерасад.